китоб воситаи гурехтан аз мушкилоти зиндагӣ нест. Мо ба он рӯй меорем то калиди мушкилотамонро дарёбем. ҳамон калидеро ки ба мо дарҳои воқеиятро мекушояд. менависад нависандаи англис Себастьян Фолкс. дуруд бинандагони азиз, ин навбат мо ба шумо дар бахши навбатии асарҳои хонданӣ дар бораи яке аз асарҳои безавол гулистони мутафаккири маъруфи форсу тоҷик Муслиҳиддин Саъдии Широзӣ маълумот хоҳем дод. гулистони Саъдии Широзӣ аз зумраи он асарҳои машҳурест ки дар тамоми ҷаҳон эътироф шуда бо забонҳои зиёд тарҷума гардидааст. асар дар жанри панду ҳикмат бо назму наср эҷод шуда фарогири мавзӯъҳои ахлоқиву тарбиявист. насри гулистон насри мусаҷҷал мебошад ки онро Саъдӣ дар асараш то ба дараҷаи камолот расонидааст. китоб ба таври куллӣ ҳосили мутолиа ва таҷрибаи зиёда аз 30 солаи Саъдӣ буда қариб тамоми масъалаҳои зиндагиро дар бар гирифтааст. ҳадафи асосии Саъдӣ аз эҷоди гулистон дар он аст ки ахлоқи тоифаҳои гуногуни ҷамъиятро ба риштаи назму наср кашида дар шахсияти онҳо инсони комил ва намунавиро офаридан мебошад. ин ҳам дар ҳолест ки ҳаҷман асар хурд ҳам бошад доираи мавзӯъҳояш ниҳоят васеъ ва хонанда ҳангоми мутолиаи он панду ҳикмат ва беҳтарин хислатҳои инсониро меомӯзад. вобаста ба ин яке аз хонандагони фаъол ва довталаби озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст андешаашро нисбати муҳтавои асар чунин баён дошт. дар озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст аз рӯи хондан ва азёд кардани осори адибони классики тоҷик иштирок менамоям. зиёда аз ҳад асари бадеӣ аз адабиёти классик мутолиа намудаам ки яке аз онҳо гулистони Саъдии Широзӣ мебошад. гулистони Саъдии Широзӣ китоби саршор аз ҳикоятҳо мебошад ки он зиёда аз 700 сол аст ки ба кишвари мо ва ба забонҳои дигар тарҷума шудааст ва дар ҳамаи ҷаҳон онро истифода мебаранд. китоби гулистони Саъдии Широзӣ аз 8 боб иборат мебошад. аввалин боб ин аст ки дар сирати подшоҳон чӣ хел онҳо идора менамоянд, чӣ хел давлати худро поянда месозанд гуфта шудааст. ҳар боби асар ҳикояеро дар бар гирифтааст ки муаллиф барои пурратар маънидод намудани он ба воситаи порчаҳои шеърӣ фикрашро тақвият медиҳад. Саъдӣ мудом дар ҳар ҳикоят одамонро сарфи назар аз он ки аз кадом табақаи ҷомеаанд дар рӯҳияи адолатпарварӣ, хирадмандӣ, фурӯтанӣ, қаноатмандӣ, саховатпешагӣ, садоқатмандӣ, ростқавлию ростгӯӣ ва амсоли онҳо тарбия менамояд. бахусус дар мавриди ростгӯӣ ҳикояте овардааст ки миёни мардум хеле маъруф аст. подшоҳе барои куштани асире ишорат менамояд ва ӯ ду вазире дар бари худ дорад. аз онҳо маслиҳат мепурсад. бечора он асир дар ҳолати наумедӣ подшоҳро дашном медиҳад ва ба вазири дасти росташ мегӯяд. ӯ чӣ мегӯяд? ва вазир ба ӯ мегӯяд ки подшоҳи мо беҳтарин ва зеботарин шоҳи дуньёст. ва вақте вазири дасти чапаш инро мешунавад ва мегӯяд ки барои чӣ дурӯғ мегӯӣ, ӯ подшоҳро дашном дод. подшоҳ мегӯяд ки сухани ин вазир ба ман хеле писанд омада буд, чунон ки мегӯянд дурӯғи маслиҳатомез беҳ аз рости фитнаангез. муслиҳиддин Саъдии Широзӣ ҳар он чи дар асар дар мавридаш гуфтааст дур аз ҳақиқат нестанд ва маълум месозад ки чӣ гуна ӯ аҳволи ҳар гурӯҳро зери мушоҳида гирифта дар ҷойҳои муносиби асар истифода бурдааст ки воқеан шоистаи таърифу тавсиф мебошад. зеро гулистон моро бо ҳаёти воқеӣ ва афкори мардумонаш ошкоро шиносонида ҳамеша хирадмандону донишмандон ва дарвешонро намунаи ибрати хонандаи закиву дурандеш қарор медиҳад. хулосаи ман аз хондани китоби гулистони Саъдии Широзӣ дар ин аст ки ин китоб саршор аз ахлоқ, панду андарз барои хондан ва суханронию луғатдонии мо бисёр муфид аст ва пешниҳод менамоям ки ин китобро гирифта мутолиа намоянд. воқеан гулистон аз беҳтарин намунаи асарҳои пандуахлоқӣ на танҳо дар эҷодиёти худи муаллиф балки дар эҷодиёти тамоми адабиёти форсу тоҷик ва ҳатто дар адабиёти ҷаҳонӣ ба шумор меравад. зеро сабку услуби баён дар гулистон баландтарин пояи ҳунару маҳорати баланди нигорандагии Муслиҳиддин Саъдии Широзӣ буда асрҳост ки мақоми хешро ҳамчун асари нодиру беҳамто аз даст надодааст. бинандагони азиз, шумо метавонед асари мазкурро аз дилхоҳ китобхонаҳои ҷумҳурӣ дастрас намоед.